Ассалому алейкум, духтарака Зена, салом сабад, пеш сабад омадем. Ина нигоҳ кунен, боз ҳам як алан новинкаву распродажаву акция сар додаган. Ҳозир дар рафти навор якта ба якта шумода ман нишон метиҳам. Касоне ки имконияти омадан надоранд, марамат рақамҳои сабад дар рӯи экран ҳаст, нависен дастафкатон мекунанд. Бозори Корбон, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 143 контейнер. Бинен чихо аҷолои фасон овардагия, ира бинен духтаро, чихо бурош фасон. Марамат ҳамаи ҳамино бори навай бо акция сар додагия. Ина биёен бо маълумоти бештар аз худаш пайдо кунен. Духтарако аз акция аввал сар мекунем, нигоҳ кунен. Ина мин намуд 350 сомона пастелои фасон. И вишивкая ҷош хушрӯае марамат духтаро сабоат инора 290 сомон карда ай 350 сомон 290 сомон кардагай расветкоша фасониша диден ҳам хушрӯан расветкош марамат ина бинен интихоб кунен скриншот карда равон кунен дар равакак шумода доставка кунанд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 143 контейнер тамошобинон нигоҳ кунен моделако чихо фасонанд. Иша хушрӯ ҳамаи ҳамина сабоат барои шумо арзон кард духтаро. Мана ёшам акция шида, ёро чанд карден? Қахшране 290 сомон пеш чанд сом буд? 350 сомона 290 сомон шидагия духтаро. Иям расветкои фасон дора, нежни фасонане ира бинен. Марамат духтарако арусако занҳои азиз дар кортон боша ҳатман пеш сабоат биёен. Леки агар омада натонен рақамош ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. Инаи лассошам арзон шид диден 280 350 сомона ласс диден чихо фасонай 280 сомон шидагия. Ина расветкоша нишон метиҳам духтаро ҳаминҷа бинен да худаш маълумай расветкош диден чихо фасонай ҳамаи ҳамин модели ки ҳозир нишон додем ку кушодагиша ана миноян лассои фасон узорушам хушрӯай кияй пеш марамат духтаро биёен пеши сабоҳат ана иҷада бо ҳастай анаи модел кушрӯа яке оз нав кардем ҳамоай сафедча бинен чихо фасон марамат духтаро маш вишивка хушрӯ пастелои хушрӯ ки гирифтанӣ бошед марамат сабоат да муроҷиат кунен. Мана иёшам акция ёра чанд кардӣ? Ина 250 сомон 300 сомона 250 сомон шидагай дар ҷои сабоат марамат метавонен бо аз наздик омада хитон бинен боварӣ дорум ки маъқултон мешава нигоҳ кунен. Мана диден чихо фасонакай расветкош беҳтарин буда инекем духтаро ина сафедчам ҳаст сафедакша бинен қа фасонае марамат духтаро спед кунен пеши сабоат биёен. Мана омадан натонен нависен худаш шумода доставка мекунанд. Расветкора диден чихо фасонай расветко бовар кунен беҳтаринай духтаро марҳамат. Духтаро брендови пастелни билёи фасон дар ҷои сабоҳат боз ҳам акция шид марҳамат. Джеймс Келли чанд сум буд сабо? 350. Ҳозир чанд карди? 290. 350 сомона 290 сомон шидагия духтаро узороша бинен ино оригиналан то охири навора тамошо кунен. Ҳозир тигрои 150 сомаям нишон метем марамат ира бинен ами Джеймс Келли айку бренди бақувватай шушта истифода мебарен ҳичи намеша пастелош. Мана марамат расветкоша бинен бо чихо фасон будая на танҳо тигр балки дига узороям дора марамат бо нависен ё ки биёен пеш сабоат ай наздик мебинен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор духтаро 143 контейнер ҷои сабоҳат баъд ана миноям хушрӯан ёро чанд кади? 150 ина 200 сомон буд ҳозир 150 сомон шидагай фасонакай духтаро маъқултон мешава. Мана иглаш дигай иш дигай аҳамиятин узори иш дигай 150 сомон ана баъд зеброша бинен чихо хушрӯ ира чанд каден? Ишам 150 инаи зебрашам диден чихо фасонакай марҳамат материалшам фасон материалшам хушрӯ духтаро марамат метавонен бо барои маълумоти бештар муроҷиат кунен пурра шумода мефаҳмонанд. Ана баъд иҷада бо дига моделам дорена дига моделошам ҳаст ҳозир нишон метиҳем духтаро касе имконияти омадан надора бори дигар такрор мекунам рақамҳои сабоат дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кунен доставкатон мекунанд.
نه یورم یا акция تمام کردن شده بود ها اکسیا بودن اکسیاش دوام داره آمده دخترکو که آمدن نیافتن مرحمت کنن بیاین آمده قخشوی دختروی را بینین قفصو نکنه 300 همه مرحمت جدا 320 سومونه شما ده چه؟ مده 260 سومون 260 سومون دیدین چه فصون عجایب دخترکو مرحمت اینه در کارتون باشد این ای цветоша бобинен расцвет кош фасон будае بسیار расцвет кош دخترو фиолетовый дора ای простин шая چه خوشرو простин 4 تا наулочка дора مرحمت دخترکو میتوانند مراجعت کنین دستافکتون کنین 4 تا наулочка дора да 4 та наулочка 4 та наулочка доштаи диден дختарако мана марҳамат нависен даррава как шумо да доставка кунанд сердечкомунам омадагия ай сердечко омада дختаро вишивкая на ё вишивка дختаро дختаро нигоҳ кунен инами сердечкош вишивка сомон буд 260 сомон омадаст дختаро ки наёфта будам биёям бордро омада ина 330 сомон буд дختаро 260 сомон кардаган расветкора хушрубиша диде инами но ҳамаш расветкоя мина ина сафедшам ҳастай марҳамат дар кортон боша бинависен даррава как доставкатон кунанд ёки биёен хутон духтаро нигоҳ кунен сабоҳат 300 сомона пастелни биллёра боз ҳам акция кард 180 сомон ҳами қадар хушрӯчаян ира бинен бисёра интихоб тамошобино иҷода биё яктиша хушрӯ нишонтаки ҷон ина нигоҳ кунен да духтаро ина миё ҳами я на акция мана ира бинен духтаро чӣ хушрӯ фасонакоян ина 180 сомон 300 сомон мефурӯхт ира бинени қафасонай духтарако марҳамат бори гуанҷу бори тоза фасон пастелой бая тема ина ём акция духтаро ина боз акция чанд смай акция чанди хушрӯа духтарако ва ира бинен тамошобинои қафасон мана аксияи беҳтарин дар ҷои сабоат духтарако успед кунен биёен мана ишаишда хушрӯай боварӣ дорам ки маҳқултон мешава инаи 200 сомон шудаги ира бинен ягон ҷо тӯй мерен падарка мебарен бовар кунанд беҳтаринай ҳам нархаш ҳам худаш сифатишда гап нест мана духтарако биёен инаи 400 сомона 200 сомон шудагай нигоҳ кунен я 40 дона мондагай успед кунен ина барои савдо мегирен барои туҳфа мегирен духтаро успед кунен пеши сабоат биёен бозори корбон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер ина ё пледан ё чиан ина пастелниёи бамбукии фасон духтаро чанд сум шид 200 сомон акция успед кунен духтарако рангошабте 300 сомон буд 200 сомон акция кардаган духтаро марҳамат биёен ай пеш бо бинен ҳам қабура светкои хушрӯ дора ки марҳамат беҳтарин модело марҳамат сабоат ҳамаи шуморо интизорай ва ёра бинен қа хушрӯай сабоат ҳамара интизорай тамошобино ина диден духтаро барои акция шида бо намхе пастелкади қариб месадам мана марҳамат биёен духтарако омада наметонен нависен сабоат да доставкатон мекуна сабоат ишам акцияй ва чӣ хушрӯван ино чандиян ина духтаро 200 сомон буд 150 сомон шид нигоҳ кунен чӣ пастелои хушрӯвай марҳамат касоне ки барои савдо мегиранд мисол барои худтон мегирен духтарако ҳатман пеши сабоат биёен ё муроҷиат кунен доставкатон мекуна ира бинен чӣ хушрӯвай ишаишда фасон ҳама бори нав бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер ина минора ҳамаша сабоат шумо да арзон кардагай иглоша бинен охи намудоша бинен чӣ хушрӯвай мана нигоҳ кунен ишаишда фасон ҳамаша сабоат 150 сомон карда мана духтарако касе оптум бигира арзон меша сабо касоне ки оптови мегиран ҳамин пастело боз ҳам арзонтар мешава ина марҳамат муроҷиат кунен ина тигри сафедша бинен қа хушрӯ будай марҳамат духтаро биёен ва иша бинен гулуш чӣ хушрӯай хулоса беҳтарин аксио дар ҷои сабоат шуморо интизорай духтарако биёен ана баъд алла нара чанд кади 170 чанд сум буд духтаро диден ай 200 сомон алана 170 сомон шид нигоҳ кунен чӣ хушрӯ мана и тигрша бинен ва ира бинен охи чӣ хушрӯ ай духтарако
марамад ҳатман пеши сабоат биёен. ира бинен иша ижда фасонай, иша ижда фасонай. Аллакай тамошобинои мо медонанд ки чӣ хел борои хушрӯ дора сабоат пастелҳои фасона тез арзон мекунад. марамад ина бо аксияи навбатӣ шуморо дар ҷои сабоат интизора. иша бинен хушрӯа 170 буд 150 сомон шид. мана ин модел ишам бинен чӣ хушрӯчаане. иша ижда фасонай бовар кунед духтаро, иша ижда фасонай. ҳамаи ҳамино барои шумо арзоншудагиай ба хотири шумо духтарако ҳамаша сабоат арзон кардагиай. вайра бинен духтарако 100 сомон шид. анами хел пастелни билё дар ҷои сабоат. нигоҳ кунед глакош чӣ хел хушрӯан. ҳамаи ҳаминора барои шумо подписчикои азиз 100 сомонӣ кардагиан. успед кунен биёен бинен да глош чӣ хел хушрӯчаан. 100 сомон иҷода бисёр дора пастелни билё ҳамаша арзон кардагиай сабоат. биёен духтаро бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 7 қатор 143 контейнер. инчунин намихе халатои хушрӯ дора. чанд сомон? 290 сомон комплектай диден. 350 сомон буда михалато ҳозир 290 сомон шудагиай комплект. мисол домоду арӯс иш қахшрӯа иш чанд сомон? вишкадор ина 600 сомон буд духтаро ҳозир 500 сомон кардагиан. ина марама дар кортон боша ҳатман пеши сабоат биёен. ма хултон меша буракои хушрӯ бисёр дора. ина ёям халатои фасона ё чанд ҷан сабо 500 сомон. ина мино ҳама 600-700 сомонҳо буданд. ҳозир 500 сомон шудагиай. интихоб зиёдай духтарако. шумо ай пеш бо биёен ҳамқа бисёра иҷода бор ҳар якташа мисол дар навор намеша нишон дода. леки биёен ай пеш тамошо кунед. леки агар омада натонед нависен доставкатон мекунанд. аксияи навбатӣ духтарако дар ҷои сабоат нигоҳ кунед. анами пледои свети гарелкои фасони хушрӯ нигоҳ кунед. 150 сомон буд 100 сомон шудагиай. диден аз ин ҳамаи цветош ҳастай. айна иш боша бо калонай. ин 200 сомон буд. ина ин 200 сомон буд 150 сомон. нигоҳ кунед. ҳам 100 сомонаш бисёрай, ҳам 150 сомонаш. ҳамаш гарелкои свети фасон гарантиядори хушрӯ. марамад пеши сабоат биёен. аксияи зур сар додагиай қафон намонед. бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 7 қатор 143 контейнер. ина курпоша бинен духтаро чӣ хушрӯа. ёро чанд кади? ина курпои фасон 300 сомон буд. аксияда 250 сомон шид. пилаги амияя? ина курпои пилаги мепурсанд. марамад ина курпои фасона сабоат шумода арзон кард. ҳамаи цветош бо ҳастай духтаро. ҳам сабукакай ҳам гарм мегира. чанд? 200 сомон ягодамош. ина 200 сомон диден ягодамаш 200 сомон. ина марамад метавонен биёен ай пеш бо бинен. омадан натонен нависен доставкатон кунанд. ина иша бинен чӣ хушрӯ бо вишивка дорая. 400 сомон буд додамай 150 сомон кардагиай сабоат. диден чӣ хушрӯай. материалш аҷоиботай. стиралнида ба ҳазур мешуванд. стиралкада ба ҳазур мешувен. духтарако беҳтарин моделҳо дар ҷои сабоат арзон шудагиай. биёен ёки нависен доставкатон куна. мана марамад омада натоне нависен. ина ё новинкан ё чандан? 300 сомон додама я? додама 300 сомон. ва духтаро нигоҳ кунед. покривалои фасони хушрӯ боз ҳам аксияи калонтарин дар ҷои сабоат. нигоҳ кунед. ин ами намуд покривалора 200 сомон кардай 300-350 мефурӯхтанд. ҳозир 200 сомон кардагиай. ҳамира ки шудагиша я бо нишон метиҳен. нигоҳ кунед чӣ хушрӯай. 200 сомон туҳфа мебарен, мисол барои хитон мегирен. хушрӯай материалш духтарако. ҳам навлучка дора. ина нигоҳ кунед гипюр дора ки фасон 200 сомоне. ҳам болои диванда покривалш аҷоиботай. марамад биёен пеши сабоат. бо расветкош ана мегирам қа хушрӯай расветкош. мана бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза дар сабоат 7 қатор 143 контейнер. ина диден чӣ хушрӯчаанд. ҳамаи ҳамино аксия шудагиай. 300 сомон буд 200 сомон шудагиай. ҳозир иҷода дигар намудош ҳам ҳастай. ҳамаша якта ба якта мо шумода дар рафти навор нишон метиҳем. бинен иам ҳамияй сабо цвет хушрӯа расветкаша бинен духтаро сери. ҳамаи рангош ҳамҷа парк духтарако тамошо кунед. ина расветкош беҳтаринай. диден фиолетовичай серияй бежевияй сафедай ҳама намудош ҳастай хулас. ана ин аму чанд сум шид?
اینو 400 بدم 350. اینا مچ بینن 400 بود جمچوکدار 350 سومون شد راسویتکای خشرو داره. راسویتکا همه راسویتکاش. ای همش راسویتکا هستای. مانا ای چند پولای؟ ای 500 سومون ای. ایش غاوس ترکای. انا ای 500 سومون ای دخترو ای غاوس ترکای دیدن. کورپا برینم استفاده میبرن اینا 450 سومون دا میچن. بزرگ قربان طرف تیلو بزرگ طرف پاژارکا هفتم دروازه هفتم قطار 143 کانتینر اینا 600 سومون بدن از چند سوم شدن باشتش نبینن وای را بینن چه خوش رو وای 500 سومون شدیدن قفسونا اینا برای عروسکو بیان گیرن دخترو پشیمون نمیشن زمچیش میگم آها زمشایا ای گیپور شبیدن چه فسون بویی گفتی گپو یم 600 بده 500 شده اینا چند سمایه ایشم خشروان دخترو همیه ای цветша اینا мана марамат ирам ҳози 500 сомон кардагиян ина ай чанд смаяй сабо ишам амияя мана ишам ам хел бисёр хоҳиш кардан ки ҳамхели беҳичи боша ям пакривалай 250 сомон 250 сомон иқа пакривали нозука ки хушрӯяй духтароира бинен евростил гуфтигапо марамат бисёриё ҳамхели мехоҳанд ина аксияи навбатӣ дар ҷои сабухат анамхе пакривалои фасон 250 сомон шид расветка дорада расветкош ҳастай ҳамаи расветкош ҳастай духтаро амия иқа сериш хушрӯвае мана инаи фисташка дора сери дора бо сафедчач хелея иш бежве иш кремзи мана марамат абад сафедам дора ина арусако сафед мехоста бошен марамат ҳастай материалша шута истифода мебарен ҳеҷ намеша сиралкада мешувен гарантияш кати зурай тамоша бинани азиз нархи плед нархи анамхе болиштои фасон дар ҷои сабад нигоҳ кунед чанд намуд болишто бардаган ино чанд пилиянд 250 сомон дута дорада пилагия ина болиштои пилаги духтаро 250 сомон дута дорая пачкада мана бинен чӣ хушрӯ аз ами чанд сум сар мешава болиштотон 6 сомон вайша параш диден ай 30 сомон донаш сар мешава мақсад нигоҳ кунен чӣ хушрӯ то 250 сомона марамат бинен чӣ хушрӯ баъд инаи пледои баҳорӣ овардиянам қа хушрӯ са букак фа сонак 100 сомон вайра бинен духтаро чӣ калонаки хушрӯвай 100 сомон мана беҳад фасон бо глакош аҷоибот диден 100 сомон мана марамат духтаро каседа дар корай пеши сабад биёен бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер инаҷада бо ягодамош 80 сомон будай диден мана ягодама 80 сомонай марамат муроҷиат кунен духтарако дар равакакш монда доставка кунан ё ки биёен хитонай пешина тамошо карда харидорӣ кунен беҳтарин моделако 200 сомон прости научка дора дора плед дора болош тамошобино комплект шомада комплект шомада 200 сомон простин дора наулчка дора плед дора диден духтаро чӣ хушрӯвай мана марамат метавонен биёен ай пеш бо биненда чӣ хушрӯ 200 сомона дора як одамаш 180 сомона ҳастай ҳамхали комплект агар пледи холӣ гирен комплект гирен кадомш дар курайтона рақамҳои сабоат ҳаст нависентона доставка куна ё ки биёен духтаро ирабинани қаглакош хушрӯчае ишаишта фасона ишаишта фасон хушругии комплекта бинен духтарако марҳамат анамхе комплектои фасонам аксияши дар ҷои сабоҳат марамат метавонен биёен айпеш бинен ира бинени қа хушрӯвай ира бинене беҳад фасон ҳафта наулчка дорада бо ҳафтагашам ҳастай ира диден диден чӣ хушрӯ чанд сум каде 750 сомон арусакода варианти беҳтарин анаи боша ҳафта наулчка дорада ҳами идгаррая ҳози вайшам нишон метем духтаро марамат биёен пеши сабоҳат бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер ира бинен ина нигоҳ кунен духтаро инамҷо чӣ ранги мебинен ҳами ранго ҳастай ҳам фасон барои арусако 700 сомон и пеш чанд сум буд сабо 850 сомон буд ҳозир 700 сомон шудагиай ана баъд анаи моделша бинен духтарои хушрӯ марамат модели беҳтарин модели беҳад хушрӯ ана инаму чимаданчикай ё чанд сума ина
750 сомон духтаро 7 та навлучка дора. Диден чихе хушру. Ина покривали диванам дора. Инам хай сундучок хушру даяй. Хоҳен нависен доставкатон мекунанд. Хоҳен биёен ай пеш бинен духтаро. Суроғаш ама пурра шумода фаҳмондум марамат метавонен омада бо тамошо кунен. Ира бинен хушрува и 500 сомон духтаро. Ина ишам фасон марамат духтарако ҳозир ворид мегардем адиёлора ма шумода нишон метиҳам. Метавонен ки бо аз адиёлошам харидорӣ кунен. Акция дар адиёлоям ҳастай. Мана ай чанд сум сар меша адиёлот? Адиёл аз 130 сомон сар меша духтаро. То чанд сум аяй? То 500 сумара. А 130 сомон сар карда шумо адиёли фасон мегирен ҷои сабоада. То 500 сомонара. Ами чанд сум аяй? 200 сомон хушруай қағавсаки фасонае. Марамат ози ма умумӣ карда адиёлоша нишон тиҳмда махлултон мешава нигоҳ кунен. Ва юра бинен қа хушруай. Мана ҳамаи ҳамино навинкаяй. Ҳамаи ҳаминора дар ҷои сабоат навовардагиян. Ҳамашта акция рафтаиста биёен бо айпеш хитон бинен духтаро. Боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. Ина бинен ишаишта хушруай ишаишта хушру борош беҳтарин ҳозир кушодаам ягон туша нишон метем. Ина ми тигр чанд сумай? Ина 130 сомон духтаро дига чӣ мехоҳен? Мана 130 сомон адиёли фасони хушру ино тамом шуда буданд. Боз ҳам омадагиай касе да нарасида буд нависен сабоада доставкатон куна ёки биёен хитон аз наздик бинен. Мана беҳтарин моделако иша бинен духтаро. Тамошо бино ира бинен охи чихе фасонай. Бовар кунен беҳтаринан. Мана ишаишта хушру ишаишта хушру. Ҳамаи ҳамино 130 сомонӣ. Инаи чанд сумай? Инаи 180 сомон. Мана адиёлош хушру дар ҳақиқат ҳам. Ишаишта фасонай ишаишта фасонай духтарако метавонен бо ай пеш омада бинен и қай цветш хушрувае. Ҳо духтаро иҷа дутагаям ҳастай. Додамаям якним одамаям. Ана як одамаям хубас беҳтаринай. 200 сомонай қафасонай. Ва ира бинен духтарои қа хушру беҳад фасон друнуш аднатоне болош гилихчай чанд цвет омадагия. Иша бинен аҷоибот. Беҳтарин нарх ки пешниҳод шудагиай духтаро ҳатман омада сабоата хабар бигирен. Ҳамаи чи овардагиай ҳамаша арзон кардагиай бо биёен ай пеш мисол хитон дида интихоб кунен доставкатон мекунанд. Мана агар омада натунен нависен доставкатон мекунанд. Инаму чандай? И чандай? Ё 350 сомон кардем 400 сомонара. Инаи 350 сомон ши 400 сомона. Марама духтарако метавонен биёен ай пеш бинен.